бинандаҳои азиз, бо арзи эҳтиром ва самимият бароятон салом арз мекунем. фаъолияти самараноку чорабиниҳои доир намудаи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ имкон медиҳад ки амалу кирдори ҷинояткорона ошкор ва пеши роҳи ҳуқуқвайронкуниҳо гирифта шавад. бо вуҷуди чораҷӯиҳо ва гузарондани корҳои тарғиботию ташвиқотӣ, мутаассифона аз ҷониби нафароне аз таълиму тарбият дур ва бадахлоқ кирдорҳое содир мешаванд, ки дар баробари бо дигарон расондани хисороти ҷонию молӣ ҳамзамон ҳаёти доғдор ва зиндагии хешро тираву тор месозанд. бо шумо Нилуфари Сарбоз ҳастам. таваҷҷӯҳ намоед ба муҳтавои намоиши криминалии набз. маъюб нишон додани худ ба хотири даромади муфт, гумонбари куштор дастгир гардид. як гурӯҳ занҳо бо ҷурми дуздӣ ба даст афтоданд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи Набз. чанд рӯз қабл ҷасади шаҳрванд Иззатуллоева Саври Нисо, сокини шаҳри Душанбе, аз манзили истиқоматиаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардида буд. дар натиҷаи хуб ба роҳ мондаи тарзу усулҳои оперативии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии дуи ноҳияи Сино тавонистанд гумонбари ин ҷиноятро муайяну дастгир намоянд. муфассалтар дар ин хусус ҳамкорамон Далери Назрулло гузориш медиҳад. нафари соҳибиродава аз хатои хеш ибратомӯз баъди як маротиба паси панҷараи маҳбас нишастан барои худ хулосаи зарурӣ бароварда аз пайи ислоҳи кирдорҳояш мегардад. ҳамчунин пайдо мешаванд нафароне ки ҳатто баъд аз 2 ва ё 3 маротиба маҳбасӣ гаштанд, боз даст ба ҷиноят зада аз тарафи кормандони милитсия дастгир карда мешаванд. зеро ин тоифаи инсонҳо ки чанд маротиба доғи судӣ гирифтаанд, барои ҷамъият хавфнок буда, танҳо бо роҳи маҳдуд намудани озодиашон метавон эшонро аз содирнамоии ҷинояти нав боз дошт. санаи 24 ноябри соли 2015 тахминан соати 21:05 дар хонаи истиқоматиаш ҷасади шаҳрванд Иззатуллоева Саври Нисо соли тавлидаш 1983 зода шаҳриёби вилояти Хатлон муваққатан истиқоматкунандаи Садулло Ғуломови шаҳри Душанбе пайдо карда шуд. ҳангоми гузарондани ташхис маълум гашт ки марҳум аз сабаби бардоштани ҷароҳат тариқи олоти халандаю буранда аз тарафи шахси номаълум ба ҳалокат расонида шудааст. дар натиҷаи ташкил ва гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти куштор шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло Самандарович соли тавлидаш 1981 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти тезгари поёни ноҳияи Рӯдакӣ дастгир карда шуд. бояд тазаккур дод ки номбурда пеш барои содир намудани ҷиноятҳои роҳзанӣ ва таҷовуз ба номус дар ҳудуди Федератсияи Русия суд шуда ба муҳлати 10 сол маҳбасӣ гаштааст. гумонбари ин ҷиноят шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло санаи 24 ноябри соли равон ба хонаи шаҳрванд Иззатуллоева Саври Нисо бо баҳонаи гирифтани маҳси бадан омада, мувофиқи нишондоди гумонбар ӯ аз кам хизматрасонӣ намудани Саври Нисо асабонӣ мешавад ва аз ошхонаи ҷабрдида кордро гирифта 16 маротиба ба узвҳои махсусан муҳимаш мезанад ва баъди ба ҳалокат расидани марҳум гумонбар аз пайи кофтукови хона мешавад ва 1 адад гарданбанди тиллоӣ, 2 адад ангуштарини тиллоӣ, 2 адад телефони мобилӣ ва наздики 600 сомонӣ пули нақдро аз худ намуда ҷои содири ҷиноятро тарк мекунад. Уже я мехони вазнки ким задум чира? Чиқе зади, ҳама ҳамон нишон ки. Бо ужош базади. Ҳама задум бо хез чиқе бо ялигазан чиқе бо шиш бо хез бо ҷама. Чиқе ай дастама қапид меган шо. Ма читра ялигазан ба уже бе чиши ба гал. Анҷо ғалти. Ну беғда ғалти. Анҷо ғалти. пас аз ин бармеояд ки маҳси бадан ҳамагӣ як баҳона будасту бас. аммо мақсади асосии гумонбар ба даст овардани маблағи муфт мебошад. айни замон бошад нисбати шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот дар ин самт идома дорад. бархе нафарони дур аз маърифати ҳуқуқӣ бо андак баҳона ба муноқиша бархоста дар бисёр мавридҳо ба ҷинояти вазнин даст мезананд. кормандони милитсияи ноҳияаш шаҳрванд Баротов Турсунро дастгир намуданд ки номбурда собиқ ҳамсарашро бо корд якчанд маротиба захмӣ намудааст ки ҷабрида бо бардоштани ҷароҳат дар беморхона бистарӣ карда шудааст. бастани ақди никоҳ ихтиёрист ва дар қатъи он низ тарафҳо озоду соҳибихтиёранд, аммо на дар ҳама ҳолатҳо баъди вайрон шудани муносибатҳои оиладорӣ ҷонибҳо ба мурособ меоянд. мисоли равшани гуфтаҳои болоиро дар ҳолати ҷинояе ки дар ноҳияи Ашт ба қайд гирифта шудааст метавон дарёфт.
ба беморхонаи марказии ноҳияи Ашт сокини ҷамоати деҳоти Понғози ҳамин ноҳия ҷавонзани 31-сола Малоҳат Мамадиёрова бо ҷароҳатҳои халида аз захми корд бистарӣ мегардад. бо баргузории ҳаракатҳои тафтишотиву оперативии гурӯҳи фаврии тафтишотӣ муайян кард ки чунин озори ҷисмонӣ ба тани ҷалбдида аз тарафи собиқ ҳамсараш расонида шудааст. من نکش گفته چیکار من اینجا نداستم بردگی کارچه خابده استودم خابده سرکان و یا پیچم از قلیت کارسوگ بود چیکار شد که و یا پیچم نتونی زورش نرسید کارد گرفته و انتکار تلف چپ مامیش کنم خسته ҷарбдида Малоҳат Мамадиёрова ва гумонбаршаванда Турсунов Барод Обиҷонов соли 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Понғози ноҳияи Ашт наздик 7 моҳ аст ки оилашон пош хӯрдаву зиндагӣ якҷоя надоранд. оиладории онҳо тӯлонӣ набуд. аҳди хонадорӣ 1.5 сол давом кард. акнун ҷои муҳаббату вафодориро хусумат ва рашк гирифтааст. рӯзи ҳодиса аз сабаби доштани рашки беандоза нисбати собиқ ҳамсараш Барод Турсунов шабона бо мақсади қасдан расонидани зарар ба саломатӣ ба манзили истиқомати охирон омада шишаи тирезаи ҳуҷраи хобро шикаста вориди он ҷо гашта баъди баҳсу мунозира бо корди бо худ дошта як маротиба ба шиками Малоҳат Мамадиёрова зада зарари вазнин ба саломатӣ мерасонад. аз рӯи ҳолати ҷиноӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ оғоз гардида гумонбаршаванда Турсунов ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. ин аст оқибати муносибатҳои оилавие ки фазои носолим доранд. даст ба ҷиноят задани занон гарчанде амали нангин ва хилофи шаъну шараф аст, вале мутаассифона содир намудани ҷиноят аз ҷониби онҳо баъзан ба мушоҳида мерасад. 3 нафар зан аъзои як оила ки дар бозори корвони пойтахт ба дуздии маблағи пулӣ ва ҷавоҳирот машғул буданд, аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардиданд. ҳамкорамон Абдуллозода Эҳсон дар ин хусус гузориш медиҳад. баҳри ба даст овардани молу сарват ва маблағи муфт бархи нафарони дур аз маърифат ва беандеша даст ба ҷинояти дуздӣ яъне тасарруфи ниҳонии молу ашёи ғайр мезананд ва андеша намекунанд ки ин амалу кирдори ҷинояткорона оқибат онҳоро ба нокомӣ мебарад. бахусус даст задани зан модар ба ҷинояти дуздӣ ҷои таассуф ва нигаронист, зеро модар офаранда ва тарбиятгари насли оянда буда ҳар амалу кирдори ӯ барои фарзанд намунаи ибрат мебошад. чанд рӯз қабл 3 нафар зан узви як оила бо ҷурми дуздӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фирдавси шаҳри Душанбе дастгир гардиданд. инҳо Бозорова Нигина соли таваллудаш 1982 оиладор соҳиби 2 фарзанд, Бозорова Мастура соли таваллудаш 1986 оиладор соҳиби 2 фарзанд ва Бозорова Азизаи 19 сола истиқоматкунандагони ҷамоати Навободи ноҳияи Рӯдакӣ мебошанд. тафтишот пешакӣ муайян кард ки номбурдагон чанд муддат аст ки дар бозорҳои шаҳри Душанбе аз ҷумла дар бозори Корвон ба дуздии мол ашёи шаҳрвандон машғул мебошанд. онҳо дар асоси нақшаи пешакӣ ба бозор ворид шуда дар ҷойҳои серодам бо олоти буранда ҷуздон ва ҷайбҳои шаҳрвандонро рахна намуда аз дохили он маблағ, тиловорӣ ва дигар чизҳои арзишнокро ба таври пинҳонӣ аз они худ менамуданд. баъди дастгир намудан аз онҳо ҳамчун далели шайъӣ як миқдор маблағ, 5 адад телефон ва як ҳамён дарёфту мусодира карда шуд. муддати чандта шуда ки бо дуздӣ машғул? ҳамроҳи ки дуздӣ мекунӣ? духтарапам неварапам. дар куҷо дуздӣ мекунӣ? бозори Корвон. чӣ хел дуздӣ мекунӣ? ҳолам пеш медуравим ман қафо донистам. арза мебура мегира? я оҳанҷа буд дам оҳанҷа бурдагиш кашилокаш ғалт дид бар гирифтам бурдем секаса уй кадем дар дохили чӣ буд? телефон $600 сум тақсим кардем. ҳаминҷо дар ҷемпер мегирам. дохил ҷузон ҳуда чӣ буд? чӣ буд? ҳамин медонам 500 сум дигаша намедонам. 10 сума 20 сума 50. ба ҳам нуқтаи савдо омади баъд ҳис кардед ки пулҳои шумо нест. чунин нафарон бехабар аз онанд ки ҳар як амалу кирдори номатлуб паёмади нохуш дошта оқибат содиркунандаи он назди қонун ҷавоб мегӯяд. айни замон нисбати гумонбаршудагон дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз шуда тафтишот идома дорад. як нафар сокини 25-солаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон бо ҷурми дуздии чорвои мардум аз ҷониби кормандони милитсия дастгир гардид ки ӯ дар 15 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад.
дар ҷомеа нафароне ҳастанд ки дар ниёди хеш ба ҷуз кажрафториву кирдори ношоиста чизи дигареро ҷой надода олами ҷиноиро волотар аз ҳама кору кирдор медонанд. тасарруф аз они худ намудани амволи ғайр амали ҷиноӣ буда содиркунандагони он ҳатман дар назди қонун ҷавоб мегӯянд. чанд рӯз қабл кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ сокини ҳамин ноҳия абдуллозода қосимҷони 25 соларо бо гумони даст доштан ба ҷинояти дуздии чорвои шаҳрвандон дастгир намуданд. тафтишоти пешакӣ муайян кард ки номбурда аз соли 2013 то ин ҷониб ба дуздии моликияти шаҳрвандон даст доштааст. ӯ шабона ба оғилхонаҳои сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ва хуросон ворид гардида чорвои калони шохдори шаҳрвандонро дуздида ба бозор бурда мефурӯшад ва маблағи аз ин ҳисоб ба даст овардаашро ба манфиати шахсии худ истифода мебурдааст. дар умум абдуллозода қосимҷон дар 15 ҳолати содир намудани ҷинояти дуздӣ даст дошта бо ин амали ношоистааш ба шаҳрвандон зарари калони молӣ расонидааст. айни замон номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда тафтишот идома дорад. ба ҳамин монанд санаи 29 ноябри соли ҷорӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи ҷиргатол дар асоси аризаи шаҳрванд Алимов Азимҷон дар хусуси гум шудани чорвои калони шохдор шаҳрванди бодилои Абдулҳақзода соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи мазкурро дастгир намуданд. ҳамчунин дар рафти тафтиш маълум гардид ки номбурда боз дар ду ҳолати дигари содир гардидани ҷинояти дуздӣ даст доштааст. баъди дастгир намудани Ибодуллоҳи Абдулҳақзода ҳамчун далели шайъ аз ӯ 300 чорвои калони шохдор бозпас гирифта шуда ба соҳибонашон баргардонда шуд. нисбати номбурда айни ҳол парвандаи ҷиноятӣ боз гардида тафтишот идома дорад. садамаҳои нақлиётии марговар ва зарару зиёни фоҷиабори он низ натиҷаи риоя накардани оддитарин қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳҳо мебошад ки баъзе аз шаҳрвандон онро кори саҳлу сода пиндошта беэътиноӣ зоҳир менамоянд. гузориши навбатии мо дар бораи чунин садамаҳои нақлиётии бо оқибатҳои марговар нақл мекунад. ноболиғону ҷавонони чамбарбадаст ки аксарият таҷриба ва малакаи кофии ронандагӣ надоранд аз беназоратию бемасъулиятии волидайн истифода бурда шефтаи ҳавою ҳавас мегарданд ки оқибати нохуш ба бор меорад. масалан санаи 22 октябри соли равон тахминан соати 12:30 ронандаи ноболиға автомошини тамғаи Mercedes Benz рақами давлатияш 5517 DO02 Рамзиддин Урунов соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти Муҷуни ноҳияи Ғончӣ ки хонандаи синфи нӯҳуми мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 деҳаи нуробод мебошад ва нақлиёти мазкур ба бародараш Ёқубҷон Урунови 30 сола тааллуқ дорад идора намуд. зимни ҳаракат бо роҳи нақлиётгарди деҳаи мазкур ноболиғ аз ӯҳдаи идора намудани воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Муҳриддин Носиров соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи деҳаи Нуробод толибилми синфи 11-уми мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-ро ки аз тарафи рост ба самти чапи роҳ мегузашт пахш намуд. дар натиҷа пиёдагард Муҳриддин Носиров ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Ғончӣ бистарӣ карда шуд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами давлатияш 0483 EE02 Меҳроҷон Баҳодиров соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пунуки ноҳияи Ашт зимни ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Пунук Навбунёд ҳудуди ҷамоати деҳоти Пунук аз ӯҳдаи идора намудани воситаи нақлиёт набаромада автомошинаро ба тарафи рости роҳ чапа намудааст. дар натиҷа худи ронанда Меҳроҷон Баҳодиров ва мусофири ӯ Муроҷон Юлдошев ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Ашт бистарӣ карда шуданд. баҳри ба даст овардани молу сарват ва маблағи муфт бархи нафарони дур аз маърифат ва беандеша даст ба ҷинояти дуздӣ яъне тасарруфи ниҳонии молу ашёи ғайр мезананд ва андеша намекунанд ки ин амалу кирдори ҷинояткорона оқибат онҳоро ба нокомӣ мебарад. бахусус даст задани зан модар ба ҷинояти дуздӣ ҷои таассуф ва нигаронист, зеро модар офаранда ва тарбиятгари насли оянда буда ҳар амалу кирдори ӯ барои фарзанд намунаи ибрат мебошад. чанд рӯз қабл 3 нафар зан عضوی یک عائله با جرم دزدی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه دستگیر گردیدند. اینها بازار و نگینه سال تولدش 1982 عائله‌دار صاحب 2 فرزند، بازار و مستوره سال تولدش 1986 عائله‌دار صاحب 2 فرزند و بازار و عزیزه 19 ساله استقامت کنندگان جماعت نوآباد ناحیه رودکی میباشند. تفتیشات پیشکی معین کرد که نامبردگان چند مدت است که در بازارهای شهر دوشنبه از جمله در بازار کاروان به دزدی مال اشیاء شهروندان مشغول میباشند.
آنها در اساس نقشه پیشکی به بازار وارد شده در جایهای سیرادان با آلات برنده جزدان و جیب‌های شهروندان را رخنه نموده از داخل آن مبلغ تیلاواری و دیگر چیزهای ارزشناک را به طور پنهانی از آن خود می‌نمودند. بعد دستگیر نمودن از آنها همچون دلیل شیعی یک مقدار مبلغ 5 عدد تلفن و یک همیان دریافت و مصادره کرده شد. مدت چند تا شده که بودیزی مجموعی؟ همراه کی دزدی میکنی؟ دخترپام نیورپام. دکجا دزدی میکنی؟ بزرگ کارم. چه خیلی دزدی میکنی؟ اولم پیش میدونم ما قفودم استم. زمین برا میگیرم. از زمین برا میگیره؟ یا اوهانجا بود دم اوهانجا بردگش. قشلوکش غلطید. بار گرفتم بردم سکاسا ویکادم. در داخلش چی بود؟ تلفن $600 سوم. تقسیم کرده. همینجا در جیمتر میگرم. داخل جزون هودا چی بود؟ چی بود؟ همه میدونم 500 سوم دیگه شنا میدونم. 10 سوم 20 سوم 50. من نقطه سودا اومد بعد هیچ کاری پولای شما نیست. چنین نفران بیخبر از آنند که هر یک عمل و کردار نامطلوب پیامدی ناخوش داشته عاقبت صادر کننده آن نزد قانون جواب میگوید. عین زمان نسبت گمانبر شدگان در اساس ماده 244 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی باز شده تفتیشات ادامه دارد. یک نفر ساکن 25 ساله ناحیه عبدالرحمن جامی ولایت ختلان با جرم دزدی چارهای مردم از جانب کارمندان میلیسیا دستگیر گردید که او در 15 لحظه جنایت دزدی گمانبر دانسته می شود. در جامعه نفرانی هستند که در نیاد خیش به جز کجرفتاری و کردار ناشایسته چیزی دیگری را جای نداده عالم جنایی را والاتر از همه کار و کردار میدانند. تصرف از آن خود نمودن اموال غیر عمل جنایی بوده صادر کنندگان آن حتما در نزد قانون جواب میگویند. چند روز قبل کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه عبدالرحمن جامی ساکن همین ناحیه عبدالله زاده قاسم جان 25 ساله را با گمان دست داشتن به جنایت دزدی چارهای شهروندان دستگیر نمودند. تفتیشات پیشکی معین کرد که نامبرده از سال 2013 تا این جانب به دزدی مالکیت شهروندان دست داشته است. او شبانه به آغلخانه‌های ساکنان ناحیه عبدالرحمن جامی و خراسان وارد گردیده چارهای کلان شاخدار شهروندان را دزدیده به بازار برده میفروشد و مبلغی از این حساب به دست آورده‌اش را به منفعت شخصی خود استفاده می‌برده است. در عموم عبدالله زاده قاسم جان در 15 حالت صادر نمودن جنایت دزدی دست داشته با این عمل ناشایسته‌اش به شهروندان ضرر کلان مالی رسانیده است. عین زمان نامبرده در حبس پیشکی قرار داشته نسبتش پرونده جنایتی آغاز شده تفتیشات ادامه دارد. به همین مانند سنه 29 نوامبر سال جاری کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه جرگتال در اساس عریضه شهروند علیموف عظیم جان در خصوص گم شدن چاروای کلان شاخدار شهروند بادلوی عبدالحق زاده سال تولدش 1990 ساکن ناحیه مذکور را دستگیر نمودند. همچنین در رفت تفتیش معلوم گردید که نامبرده باز در دو حالت دیگری صادر گردیدن جنایت دزدی دست داشته است. بعد دستگیر نمودن عبادالله عبدالحق زاده همچون دلیل شیعی از او 300 چاروای کلان شاخدار باز پس گرفته شده به صاحبانشان برگردانده شد. نسبت نامبرده عین حال پرونده جنایتی باز گردیده تفتیشات ادامه دارد. بیننده های عزیز با عرض احترام و صمیمیت برایتان سلام عرض میکنیم. فعالیت سمنوک چهاربینی های دایر نموده کارمندان مقامات کارهای داخلی امکان میدهد که عمل و کردار جنایتکارانه آشکار و پیش راه حقوق ویرانکنی ها گرفته شود. با وجود چاره‌جویی ها و گذراندن کارهای ترغیباتی و تشویقاتی متاسفانه از جانب نفرانی از تعلیم و تربیت دور و بد اخلاق کردارهای صادر میشوند که در برابر با دیگران رساندن خسارات جانی و مالی همزمان حیات داغدار و زندگی خویش را تیره و تار میسازند. با شما نیلوفر سرباز هستم. توجه نمایید به محتوای نمایش کریمینالی نبض. معیوب نشان دادن خود به خاطر درآمدی مفت گمانبر کشتار دستگیر گردید. یک گروه زنها با جرم دزدی به دست افتادند. شریعین و دیگر خبر و گزارش ها در نشر نوبتی برنامه نبض. چند روز قبل جسد شهروند عزت‌الله و سوری نیسا ساکن شهر دوشنبه از منزل استقامتیش با علامت‌های مرگ مجبوری دریافت گردیده بود. در نتیجه خوب به راه مانده طرز و اصول‌های اپراتیوی کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی دوی ناحیه سینا توانستند گمانبر این جنایت را معین و دستگیر نمایند. مفصل‌تر در این خصوص همکارمان دلیر نظرالله گزارش می‌دهد.
нафари соҳибиродава аз хатои хеш ибратомӯз баъди як маротиба паси панҷараи маҳбас нишастан барои худ хулосаи зарурӣ бароварда аз пайи ислоҳи кирдорҳояш мегардад. ҳамчунин пайдо мешаванд нафароне ки ҳатто баъд аз 2 ва ё 3 маротиба маҳбасӣ гаштанд боз даст ба ҷиноят зада аз тарафи кормандони милитсия дастгир карда мешаванд, зеро ин тоифаи инсонҳо ки чанд маротиба доғи судӣ гирифтаанд барои ҷамъият хавфнок буда танҳо бо роҳи маҳдуд намудани озодиашон метавон эшонро аз содирнамоии ҷинояти нав боз дошт. санаи 24 ноябри соли 2015 тахминан соати 21:05 дар хонаи истиқоматиаш ҷасади шаҳрванд Иззатуллоева Савринисо соли тавлидаш 1983 зода шаҳри вилояти Хатлон муваққатан истиқоматкунандаи Садулло Ғуломови шаҳри Душанбе пайдо карда шуд. ҳангоми гузарондани ташхис маълум гашт ки марҳум аз сабаби бардоштани ҷароҳат тариқи олоти халандаю буранда аз тарафи шахси номаълум ба ҳалокат расонида шудааст. дар натиҷаи ташкил ва гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти куштор шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло Самандарович соли тавлидаш 1981 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти тезгари поёни ноҳияи Рӯдакӣ дастгир карда шуд. бояд тазаккур дод ки номбурда пеш барои содир намудани ҷиноятҳои роҳзанӣ ва таҷовуз ба номус дар ҳудуди Федератсияи Русия суд шуда ба муҳлати 10 сол маҳбасӣ гаштааст. гумонбари ин ҷиноят шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло санаи 24 ноябри соли равон ба хонаи шаҳрванд Иззатуллоева Савринисо бо баҳонаи гирифтани маҳси бадан омада мувофиқи нишондоди гумонбар ӯ аз кам хизматрасонӣ намудани Савринисо асабонӣ мешавад ва аз ошхонаи ҷабдида кордро гирифта 16 маротиба ба узвҳои махсусан муҳимаш мезанад ва баъди ба ҳалокат расидани марҳум гумонбар аз пайи кофтукови хона мешавад ва як адад гарданбанди тиллоӣ, 2 адад ангуштарини тиллоӣ, 2 адад телефони мобилӣ ва наздики 600 сомонӣ пули нақдро аз худ намуда ҷои содири ҷиноятро тарк мекунад. Кима задум чира? Чиқа зади? Ҳама нишон ки. Богӯшош бозадем. Ҳама задум бо хез чиқа? Бо ялигаздан чиқа бо шиш бо хез. Хез бо ҷама. Чиқа дастама қапи намегашон. Ма читра ялигаздан ба чиши ба ғалти. Анҷо ғалти. Анҷо ғалти. пас аз ин бармеояд ки маҳси бадан ҳамагӣ як баҳона будаасту бас. аммо мақсади асосии гумонбар ба даст овардани маблағи муфт мебошад. айни замон бошад нисбати шаҳрванд Мирзоев Баҳрулло тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот дар ин самт идома дорад. бархе нафарони дур аз маърифати ҳуқуқӣ бо андак баҳона ба муноқиша бархоста дар бисёр мавридҳо ба ҷинояти вазнин даст мезананд. кормандони милитсияи ноҳияи аз шаҳрванд Баротов Турсунро дастгир намуданд ки номбурда собиқ ҳамсарашро бо корд якчанд маротиба захмӣ намудааст ки ҷабрдида бо бардоштани ҷароҳат дар беморхона бистарӣ карда шудааст. бастани ақди никоҳ ихтиёрист ва дар қатъи он низ тарафҳо озоду соҳибихтиёранд, аммо на дар ҳама ҳолатҳо баъди вайрон шудани муносибатҳои оиладорӣ ҷонибҳо ба мурособ меоянд. мисоли равшани гуфтаҳои болоиро дар ҳолати ҷиноие ки дар ноҳияи Ашт ба қайд гирифта шудааст метавон дарёфт. ба беморхонаи марказии ноҳияи Ашт сокини ҷамоати деҳоти понғози ҳамин ноҳия ҷавонзани 31сола Малоҳат Мамадиёрова бо ҷароҳатҳои халида аз захми корд бистарӣ мегардад. бо баргузории ҳаракатҳои тафтишотию оперативии гурӯҳи фаврӣ тафтишотӣ муайян кард ки чунин озори ҷисмонӣ ба тани ҷабдида аз тарафи собиқ ҳамсараш расонида шудааст. Mana nakuş kustu çıkma, mana ince na dastan bürüdügi. Korçak kapdı, istodan kapdı sürkan. Ve yapacağım az akılliyet karşı olbud. Çıkoşuk ve yapacağım na tonu zunguş nerzid. Korda grifti ve intikar telifi çapmam işkanım hastı. ҷабдида Малоҳат Мамадиёрова ва гумонбаршаванда Турсунов Барод Обиҷонов соли 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти понғози ноҳияи Ашт наздик 7 моҳ аст ки оилашон пош хӯрдаву зиндагӣ якҷоя надоранд. оиладории онҳо тӯлонӣ набуд. аҳди хонадорӣ 1.5 сол давом кард. акнун ҷои муҳаббату вафодориро хусумат ва рашк гирифтааст. рӯзи ҳодиса аз сабаби доштани рашки беандоза нисбати собиқ ҳамсараш Барод Турсунов шабона бо мақсади қасдан расонидани зарар ба саломатӣ ба манзили истиқоматии охирон омада шишаи тирезаи ҳуҷраи хобро шикаста вориди он ҷо гашта баъди баҳсу мунозира бо корди бо худ дошта як маротиба ба шиками Малоҳат Мамадиёрова зада зарари вазнин ба саломатӣ мерасонад.
аз рӯи ҳолати ҷиноӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ оғоз гардида гумонбаршаванда Турсунов ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. ин аст оқибати муносибатҳои оилавие ки фазои носолим доранд. даст ба ҷиноят задани занон гарчанде амали нангин ва хилофи шаъну шараф аст, вале мутаассифона содир намудани ҷиноят аз ҷониби онҳо баъзан ба мушоҳида мерасад. 3 нафар зан аъзои як оила ки дар бозори корвони пойтахт ба дуздии маблағи пулӣ ва ҷавоҳирот машғул буданд, аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардиданд. ҳамкорамон Абдуллозода Эҳсон дар ин хусус гузориш медиҳад.